یک جهان پدرکه، پدرکه اساسی انگشترینی طلا از طرفی همه دیرکتورهای ما برای شما تحفه کرده می شود. شما 50 بال میکنین، علاقه اشتراکچی розыгрыши ما میشوین. ای چیسلای 21 август تا 10 سپتامبر کدامی که 50 بال میکنه علاقه اشتراکچی است. پدرکه های ما وافلیک پزک، نبورها برای کوخنی، چاینیک، ساعت، بلینچیک پزک، кофе тайёр кунак, кастрюльҳо, набори полотенца барои рӯ, уход за лицом, барои чистка лица, ҳамаи он чизҳое ки дар рӯи экран мебинед барои шумо равона карда мешавад. розыгрыши пулӣ низ дорем. дар инҷа пул низ роӣ карда мешавад. скатер, точилка, измихчитил якчанд намуд набори духӣ, дезодорант, набори корча, ҳамаш барои шумо. 50 бал кунен ва иштирок кунен. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Корбонем барои шумо ламиражо баъд барашкаро нишон медиҳем. инҷа барашкаҳо ҳастанд. нархи ё 150 сомонӣ. санг задагӣ полни санг дорам. агар ман чихел кунам ки сиёмка кунам шумо бифаҳмед. як либосаш 150 сомон. санги Сваровский ё хамелеон? санги хамелеон ё Сваровский? он будааст. сангаш хамелеон ё ма пештар мегирем шумо бибинед. беҳад сангаш зурай, полни сангай. ҳар касе ки мепӯша хеле полни сангиай. нигаҳ кунед. то болошан хеле рафтагӣ чанд намуд сангай 150 сомон. баъд ассортиментшам бисёрай. як 20 намуд ассортимент ҳастай. пака кадомида ки маъқул мешава. инаш дига хелзадагиай буна чихел ки агар шумо бибинед. ин сангош бо баргакай. аҷиб буд зур 150 сомон. материал барашка якм сортай. инаш буд дига хелзадагиай. кадомида маъқул мешава. фақат шумо занг бизанед. шиш якм сортай. бинед ки чанд намуд қулабда санг задагиам. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. кадоме ки наметавонад омада харидорӣ карда, ина ман чиро нишон медиҳам. ё якм сорт санги хамелеон қатъ кардагиам. санги хамелеон. ин айпеш ба дараҷаи оли хушрӯяк. просто ака записда камтарак хеле рӯшан наомадеста. ина марамад бибинед. чихел санги хамелеон фарқ мекунад. кадомида ки санги хамелеон пӯшидагӣ боша, мефаҳмад ки чихел материалош аҷоиб бутай. санг качестваш тозаҳай. ҳастай пластмас мезананд. хеле аввал дар рӯшане не ки вақте шумо мепӯшед ҳам рӯшаниш гум мешава, ҳам хира мешава. аё тоза санганд. инахе ман шумо нишон медиҳам. барои ҳамон хай бозора шумо худтон медонед ки то бозора нафаҳмӣ камтарак кинахини хариданда шумо хато мекунед. 20-30 та намудаш будааст. уҷам будааст. инаш бо дига насхаш будай. дига насхаша. материало якм сортанд. ин дора бо узбекский дора. узбекистон дора ва ё арзонтара. не ки мо узбекистон сиёмка намекунем шумо да чи баки клиентои мо ҳамаш оригинал мегӯянд. барои ҳам боқӣ сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.